деҳаи тӯсқалаи ҷамоати Миралӣ Маҳмадалӣ ноҳияи Восеъ. ҳар инсон дар зиндагӣ роҳеро интихоб мекунад, вале на ҳар кас то охир ба пайрӯҳаи худ содиқ мемонад. баъзеҳо дар миёни роҳ, аммо баъзеи дигар бо тамоми ирода, бо тамоми ҳастӣ қадам мегузорад ки ба орзуҳои худ бирасад. ин қиссаи нафаре аст ки аз деҳаи овозадори Тӯсқала ба арчи баландтарин қаҳрамони ҷаҳон миёни собиқадорони самбо баромад. дар масъалаи ҳаёт ва фаъолияти Миралӣ Муҳиббуллоев агар сухан ронем, яке аз варзишгарони беҳтарини мана ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад ва тӯли солҳои дароз гӯштин гирифт мана ва 10-12 карат дафъа чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карданд ва мана давраи пеш мусобиқаҳои чишу мегуфтанд всесоюзни турнир дар ваё чанд дафъа ҷои аввал гирифтанд ва умуман яке аз варзишгарони беҳтарин аст ва мана бибинед ки ҳам дар чемпионати Осиё чандин дафъа ҷоизадор шуданд. мо да хоҳиш завқи мо ҳамин буд ки хай аслан пуштӣ буд. Пуштӣ ҳамин буд ки дар авлодан меган тағоёмон амакиёмон ҳамаш гӯштингир буданд. завқ шавқшон бисёртар буд. дар калонсол ки буданд дар ҳамин одамо мегуфтанд ки тағоёи шумо ё амакиёи шумо дар фалон ҷо гӯштин мегирифтанд. дар ҳамин авлоди мо мақсад хуни мо будааст, мо ҳам варзишгар шудем баъди ваён. аз ҳамин аввал кӯдаки чолок буд, доим ба варзиш ҳавас дошт. дар ҳақиқатан хай дар деҳа ҳамин варзишам ба ҳамаи коро монанди варзиша. ҳамин мақсад дар назди ҳавлигӣ кор мекард, ҳамон варзиш мешид, ё ба корҳои хоҷагӣ мерафт кор мекарданд, ё дар пахта кор мекарданд. ҳамон вақте ки ҳамон ҳаракат мекард, ҳамон варзиш буд, хиша сайқал медод. хай чун дигарон фарзандони ҳамин деҳа шуғл дошт, ба гӯштингирӣ мерафт ва дар майдонҳои наврӯзӣ иштирок мекард. зиёда аз 20 сол мешавад ки мо бо Миралӣ Муҳиббуллоев дӯсту рафиқем. дар риштаи дӯстӣ бениҳоят меҳру муҳаббати зиёд аст. хай мо аз сабабе ки низомӣ ҳастем вақтмон камтар аст, ки бисёртар Муҳиббуллоев Миралӣ аз ҳолу аҳволи мо бохабар мешавад. аз ин лиҳоз мо дар дӯстӣ Муҳиббуллоев Миралиро беҳтарин бародар, беҳтарин шахс меҳисобем. Миралӣ Муҳиббуллоев 18 июли соли 1984 дар оилаи меҳнатдӯст ба дунё омад. ӯ фарзанди нӯҳум дар хонадони Сафол Муҳиббуллоев ва вилоят Иззатова буд. оилаи бузург, пур аз меҳр, пур аз суннатҳои паҳлавонӣ. шояд ҳамин устуворӣ, ҳамин хислати паҳлавонӣ буд ки аз кӯдакӣ дар дили Миралӣ оташеро бедор кард. оташи гӯштингирӣ. вақте ки ҳамин таваллуд шид, ҳамин бобои Миралӣ Маҳмадалӣ дар ҷумҳурии иттиҳоди шӯравӣ ҳама мешинохтанд. хай ҳамира чусту чолок дид, ҳамин модари ма ба ӯ хотир ба номи бобои Миралӣ Маҳмадалӣ ҳамира Миралӣ монд, ки мақсад як ифтихори ин ҳамин ҷамъият бошад, ноҳия бошад. хай ин хоҷагидор нашиду варзишгар, Миралӣ варзишгар шид. хай акак ҳама ифтихор мекунам, мақсад ҷамъиятам, мақсад раиси маҳаллаам, мақсад ҳамин ба қишлоқ меяв, ба ноҳия меяв, ҳама ҳамира мешиносанд ки Миралӣ омад гуфта, Миралӣ паҳлвон омад гуфта, ҳурмати эҳтиромаш мекард. Миралӣ Муҳиббуллоев ай ҳамин сулолаи паҳлвонии Иззатуфо ҳамаш ҳастанд, не ки ай ҳамин сулола як сарсахттарин гуфти бародарои
халқи кулоб ки ҳами барома ки тавонист ки то охири қулҳои баланди соҳаи спорт расид. ҳамун модари ма мегуфт ки вақте мирали ба ҳамин шикамам батмам шид ҳамин дард ҳис мекардам ки ҳамин чизе дар ҳамин вуҷуди ҳамон ҳаста то таваллуд шиданша мегуфт ки ман ҳис мекунам яки дар гувара меҷумонд кам кам хиша меҷумонд ҳамин миралиам яки вақте ки мо хоб мекардем саҳар соати 4 мехез безобитамон мекард ки бахезем саҳар шидай рӯз шидай ҳамхе хислатҳо дар вуҷудаш будам одама ҳамира модармон ҳам ҳис мекард мо ҳам ҳис мекардем ки ҳамин дар вуҷуди ҳамо ҳаста ки ҳамин модари мо ҳамин гап зад ки дар ҳақиқатан ҳамин дар батнам мо ҳамин мефаҳмидам ки ҳамин маро безобита мекард дар шикам ки мақсад ҳамин меҷумид дар шиками ман. хотирам ҳастаст даврае ки гулакӣ будем синфи 3 4 5 ҳамин соло дар деҳот будем адир мерафтем дар болои савзаҳо гӯштин мегирифтем бо рафиқон бо ҳамон одамое ки дар адир мақсад яъне ки мол мечарондем ё адир дар ягон тамошо мерафтем завқ шавқ бисёр буд дар кадом ҳолате набуд хо мешитем ё худ дар ягон барга ё дар болои савза як ташқатӣ ё ду ташқатӣ қад ба қад мекардему баъд мегуфтанд ки ту чӣ қадар мақсад қати мо мечақӣ мо вазвинем ё мақсад зуруд намераса аз завқ шавқи бисёр ба ҳамин қатишон қад ба қад мекардем. хай аввалан гӯштин мегирифт 10-12 нафара дар гӯштин мезад хай модарам меомад мегуфт ки бисёр гӯштин нагӣ хита мақсад фарзанди ман мешавад хита маҳим накӯ мақсад як ҷош хун меомад як ҷош мақсад ягон шикастӣ меомад ҳамин ҳисоб кам кам ғамхорӣ мекард ки гӯштинга оқа қизӣ кам накуну не ки бо хай бо ҳавас мекард ки ҳамин ҷои якума бигира мисол ҳамин сазовори оила боша сазовори давлат боша парчами давлата баланд бардоша умед мекарданд. модари мо ҳамин хел буд ки аслан чӣ хел бигӯм модар ҳамчун дилсӯз аст ҳама вақт мо дар гӯштингоҳ вақте ки деҳода будем мерафтем хо молмонӣ мерафтем хо ягон адир ягон сайр гашт мерафтем мефаҳмидем ки дар кадом қишлоқҳо деҳотҳо гӯштинг аст наврӯзӣ аст ҳамон вақт мақсад мол мечарондем молумона партофта мерафтем дар ҳамон деҳот гӯштинг мегирифтем наврӯзиёда баромад мекардем ҳар кас қатӣ солим гирифта меовардем модарам баъд медид мегуфт ки бачам гӯштинг нагӣ ба одамои вазвин ё одамои калонсо хай майбуд мекуна хай ман зид ҳастам намехоҳам ки ту гӯштинг бигирӣ лекин ма гапи модарма хоб мегуфтуму лекин рафта аз завқу шавқи бисёр ма дар ҳамон қишлоқҳо деҳотҳо гӯштинг мегирифтам ба одамои калонам ба одамои чени худаман солим гирифта меовардем ба хона. ҳарчанд дар овони кӯдакӣ миралӣ имкониятҳо дар деҳаи тозқалъа барои тамрин кардан хуб набуданд лекин шавқу ҳавасаш ӯро ором намегузошт ва ҳамеша дар талу теппаҳо бо ҳамсолонаш ба гӯштингирӣ машғул мешуд. мусобиқаҳои гӯштингирие ки дар айёми ҷашнҳо дар ҳудуди ноҳия баргузор мегардид миралӣ барои гӯштингирӣ мерафт ва кӯшиш мекард ки дар баробари рақибон ғолиб омада соҳиби тӯҳфаҳо шавад. вақте ки ҳам якум гӯштине ки рафта ҳамин кас гирифта буд дар дасташ ҳамин танга гирифта оварда очама аввал пешниҳод кард ки ман гӯштин гирифтам мара ҳамқа мисол мукофот додагиам гуфта оварда яки модари ман мара гуфт ки биги ҳамин тангаҳоро бубар ки ҳамин ягон кас нағалтида боша ки ҳамин гирифта оварда боша и гула кай наход дар як гӯштин ҳамин одама зада боша хай як 5-10 сумвори ҳамин танга додагӣ бидан ҳар як одама 5 тин 10 тин медоданд
хай бо мо гирифта рафтем ки хай дар ҳам давра дидем ки дар ҳақиқатан бачаҳо ҳамсинфо ҳама табрик карданд ки ҳамин гӯдаи шумо ғолиба омада ҳамин чизи ҳалоли худ шад ҳамин тангаи ҳалоли худ шад хай мо омада модармона гуфтем ки ҳамин тангаи ҳалолӣ шад хай дуо дод ки ҳамин фарзанди ман хеле гӯштингир бошад беҳад хурсанд шид дуо дод ки дар оянда хай гӯштингир шава гуфта гӯла ки ҳамин 4-5 сола буд хай дуош дод ки хай худованд гӯштингириш кард гӯштингир шавад. мо хай хурдим мо қатъи мирали мебуло ҷа зал надоштем тари заломон набуд мо кӯҳ мерафтем ҷа санатория дошт кӯҳ мебуромадем аёҷа меомадем дар ҳам зал дар ҳам мактаб худаш болои савза болои ҳамин гуфти гапҳо газон дар ҳам чиё гӯштин мегирифтем. ма миралиро ай майдакиш талабаи мактаб буд гӯштин мегирифт беҳад сарсахт гӯштингир буд. И чӣ хел бугум шуморо аки барои як паҳлавон шидан барои як ном баровардан каму шуда 10-15 сол бояд машқ кунӣ ки як кас обрӯ баргирию як кас тура бушносад. о як шоир мегӯяд ки марги модар мекунад фарзандро модаршинос қадри зар заргар бидонад қадри модарро ятим. мо ки паҳлавон ҳастем медонем меҳнату заҳмати паҳлавонро. аз рӯи гуфтаи бародаронаш миралӣ дар кӯдакӣ ба нигоҳубини чорво яъне чорводорӣ ҳам шавқу ҳаваси зиёд дошт. аз ин рӯ ҳам ба кори хона кӯмак мекард ва ҳам кӯшиш мекард ки паҳлавони номдор гардад. хаки миралӣ дар ҳақиқатан ҳамин гӯлагиш ба молвонӣ саркор дошт. ҳамин молвонӣ ҳам худаш варзиш аст. мисол ҳамин хона ҳамин мола ҳайкала бурда то чарогор аст 6 километр 5 километр мақсад ҳайфтаи чорум мешавад бо ура то бега мечаронӣ баъди ӯ бо ҳайкада меёрӣ. мисол ҳамин худаш ҳаррӯза корш буд бо ина бо мақсад бо як кори хонара ба ҳамин очам ёрдам мекард. миралӣ мактаби деҳаро хатм кард, вале орзуҳои ӯ аз марзҳои деҳа фаротар буданд. вай дар худ нерӯи болоравиро ҳис мекард, нерӯе ки бояд ба варзиш пайваст мешуд. барои ин рӯ ба пойтахт яъне душанбе овард ва роҳаш дар ин ҷо оғоз ёфт. мо баъди хатми мактаб асос омадем ба шаҳри душанбе машқ кардем. то вақта ягон ҷо машқ накардему завқ шавқи бисёр доштем. не ки дар деҳот будем дар ӯ вақт ягон шароит набуд. баъд шаҳр омадем баъди мактаби миёна ҳамҷа дохил шудему баъд машқ кардем. бори якум дар ноҳияи дар шаҳри Кӯлоб мусобиқаи гӯштинги миллӣ гузашт. устодам моро ҳамҷа бурда буд. бори якум машқам буд дар ҳамин шаҳри душанбе. 1-2 моҳ машқ кардагӣ будам. он вақт бори якум буд бой додам ба як ҳариф бой додам омадам. чанд омадам шаҳрда машқҳоро зиёдтар кардем тамрин кардем. 2004 бори якум дар гӯштинги миллӣ дар вазни 55 кило чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон шудам. ман аз хурдӣ муҳибуллоев миралиро медонам ки ӯ баъд аз хатми мактаби миёна аз ноҳияи восеъ ба шаҳри душанбе омад. ӯ бори нахуст дар ёд дорам ки ӯ писараки хурд соли қад пасти мобайн буд. вақте ки ӯ ба толори варзишӣ омад ӯ фарқият байни дигар бачаҳо дошт. ҳамон вақт тарзи доштани усулҳо тарзи роҳ гаштан ва чолокӣ ва дигар чизҳоро аз дигар варзишгаро ҳис кардан мумкин буд. мо ҳамчун мураббӣ бо устод
Иззатов Хайрло мо гуфтем ки оянда ин фарзанд бояд номбардори миллат бошад мешавад ва мо ба фикрам хато накардем. ӯ тамринҳои зиёд мекард, боз хислатҳои хубе дошт ки ин хислатҳоро ҳеҷ вақт мо фаромӯш намекунам. Агар касе ӯро ягон баҳои бо усули гӯштин ягон усулҳо қадим мебурид, вай ҳамун шаб хоб намерафт. Бо пагаҳ меомад пеш аз мо усул мисол машқ тамринро сар кардан мегуфт устод ман қатъи ҳамун бача бо гӯштин мегирам. Ҳамин хел дар худаш як ҳиссиёти варзишӣ дошт ки ҳамин усулҳоро бо тарзи хуб, аъло, босифат иҷро мекард. пойтахт дари нав барои ӯ боз кард. миралӣ таҳсилашро дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмоъмин Раҳимов идома дод. баъди дарс ба варзиш машғул мешуд. дар чорабиниҳои наврӯзӣ назди деҳаҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гашта буд. ҳамин буд ки ина натиҷааш маълум шуд ки дар баъди хатми мактаби миёна баъди хатми донишгоҳи тарбияи ҷисмонии шаҳри Душанбе ба муваффақиятҳои назаррас соҳиб гашта ифтихори деҳа, мактаб, ноҳия ва ҷумҳурӣ ба ҳисоб мерафт. баромади нағз кард дар байни гӯштингирҳои толори варзишӣ баъд дар институт гуфт дохил мешавем. мо гуфтем ки ғайрат дорӣ, гуфт ҳавас дорум, шавқ дорум, мана агар дастгирӣ кунем институт дохил кардем. дар институт хондак, давоми хонданаш дар мусобиқаҳои бигем ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуравӣ, байналмилалӣ дар байни 2-3 сол уҷо мусобиқаҳои байналмилалӣ баромад. чандин мусобиқаҳое ки баромад кард доимо ҷоҳои намоён якум ҷо мегирифт. дар вазн гӯштини самбо баромад мекард. бисёр гӯштини нағми самбодам гӯштини миллӣ да доимӣ гӯштин мегӯ тамоми куҷое да гӯштини сунъатӣ бошад баромадаи нағз мекард. мухлисои беҳад бисёр дора. ҳозирам мухлисо дора. аз сабабе ки гӯштини нағз дар гӯштини миллӣ нағз ки мегирифт дига намудода бо часпид мухлисои бисёр пайдо аз рӯи гӯштини нағз гирифтанаш номша мухлисош Миралича монд. аз рӯи нағз гирифтанаш мухлис бисёр пайдо кард. гӯштиро аз ҳамун тавояш омӯхт ки имрӯз анаму дар майдон бо як осонӣ бо як масалан тактикаву техникаи баланд ҳарифони худро мағлуб мегардонд. ман танҳо бартарии онро аз он мебинам ки пеш аз ҳама ӯ меҳнатдӯст буд. меҳнатро бисёр дӯст медошт. дар варзиш нафаре ки меҳнат нисбати ҳамун соҳа зиёдтар мекунад ӯ ҳеҷ вақт хор намешавад. аммо дониш бе тамрин комил нест ва ин ҷо ӯ роҳнамои худро ёфт. устод Хайрулло Иззатов, толоре ки қаҳрамонҳои зиёдро тарбия кардааст. дар ҳамин ҷо дар зери роҳнамоии Хайрулло Иззатов ҷавони ормонӣ ба марди ирода табдил ёфт. вақтое ки хай соли 2002-2003 исмо машқ кардем, бисёр чизое ки мақсад намерасид ба мо ӯ вақто мақсад набудам. чизое на ҳама чизо ҳозир ба ҳамин наврасои ҳозир тамоми шароит муҳайё аст. чандин ҷоҳода ӯ вақто 2-3 дар шаҳри Душанбе зал буд. ина ҳозир дар ҳар як ҷо залои замонавӣ, шароит толорои замонавӣ, шароитҳои хуби хуб доранд. рости мо дар ноҳияи восеъ гӯштини миллӣ баргузор гардид. наврӯзи соли 2000
با 2001 بود تخمین هم سالا بودن ما همجا برای اشتراک و تماشای همون چرابینی حضور داشتیم در همونجا از جنوبی همون صاحبان میدان میرالی محیبلویف از سرخوز میرالی محمد علی هم خیلی اعلان کردم ما همجا شتگی ما با همین میرالی از سرخوز میرالی محمد علی هم خیلی گفته زم افتمی نبیره همون میرالی محمد علی همین که فکر کردم اعلان کردن خیلی مکان ترین همون جایی که اعلان میشن دورتر بودیم میگم کی باشه کو ببره کی باشه ببره میبره خیلی در حقیقت میرالی خیلی جوسش مایده است با وقتی میرالی قدر مایده خیلی اعلانش کسانی چه گوشتین میگرفته باشه خیلی برآمد پای در پای یک خطا نکنم یک 10-12 نفر زد همونجا من بعد همین میرالی محیبلویف همچون پهلوان شناختم одами бузбала калон қати одами майда ҷура мешава ростига фаҳмидӣ ин дар ҳаёт ҳамин хела баъд вақте ки дар болои кавёр мо машқ мекардем охин медидем якдигара ки чӣ хел баъд баъзе хатогиёра ино мара мегуфтану мо инора мегуфтем иҷро мекардему ана хатогиёмра ислоҳ мекардем тамринҳои субҳ тамринҳои шом тарсу хастагӣ аммо дар қадамҳои миралӣ танҳо пешравӣ буд дар зиндагии устод ҳамеша нури роҳ аст ва ҳар ки ба устод эҳтиром дорад дар зиндагӣ ба натиҷаҳои назаррас мерасад برای همین میگم که تمرین ها را جدی میکردن 2 وقت پگاهی و بیگاهی در مشق حاضر بدن مهنتی است چی وظیفه‌ای که میدادیمش در همون وای طاقت‌آور بود طاقت‌آور این همین ورزشگر عامل پیشرفتیش در مسابقه ها و در چی باید که همین یک تاش همین که باید هوس داشته باشی هوس در کدام هنری که نباشه هوس داشته باشی بعد شوق هوس داشته باشی به عمرش میرسی خیلی عاملای برای مسابقه بین المللی بریدن بسیار است شرایطی مشقی و شرایطی من خوراک و پوشاک و من همیناش بعد شرکت در مسابقه های بسیارتر بین المللی چون که از دیگر ورزشگران دیگر جو بعد یک چیز می آموزی بعد هم تمرین های دست جمعی هم در دیگر دولت ها با دیگر پهلوانان یک چیزی نو می آموزی و همین خاطر من خیلی موفقیت های خوب در طول اینقدر سال کرد برای ببینید که از 40 بالاش دست امروز هم میدانداری کرد و با چندین پهلوانان بهترین قزاقستان و روسیه و تاجیکستان غلبه به دست آورد و سزاوار مدال طلا شد پرچم جمهوری اسلامی رو در بین اینقدر دولت ها بلند برداشت бартариш гап дар меҳнат аст ҳар як варзишгар ки меҳнат мекунад дар гӯштини самбу ҷудо ва намудҳои гӯштӣ ҳамин хел ҳаст ки бо 2 соати тамрин одам натиҷа нишон намедиҳад 2 соат 4 соат берун аз инам ҳаракат мекард мералӣ ки аз дигар дастпарварон фарқ кунад бо штанга машғул буд сатҳи вазнбардошт сатҳи физикии худро хуб мекард ки аз ҳарифони худ беҳтар бошад қавитар бошад пурқувваттар бошад барои ӯ аз 4 то 6 соатро машқ мекард барои ҳамин то ҳол ӯ дар формаи хуб қарор дорад ҳозир ки баромад кунад дар мусобиқаҳои байнулмилалӣ масири заҳматҳо натиҷа дод миралӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ яке паси дигар ба дастовардҳо ноил мешуд дар гӯштини миллӣ самбо ва ҷудо номи ӯ дар майдонҳо бо эҳтиром садо медод
ака гӯштингоҳе ки наврӯзӣ мегӯянд дар деҳҳо мешавад ҳар сол дар унҷо бисёр мушкилии даӣ буд ки вазмакӣ набуд. ӯ бо ҳар ҳарифе ки маҳқул мешид гӯштинг мегирифтӣ. Хо вазмаш вазминай, хо калонай синни солаш. Хай тамоми кас медонаст ки маълум аст ки чӣ хел бо варзишгаро гӯштинг мегирифтем, ғолибият ба даст меовардем. ҳама ба по мехез миралӣ дар гӯшаи ҷойи худ то 12 нафара мезад 8 боло то 12 нафара мечаспиданд. Миралӣ биё меги бая дам бигирем 10 минут дам бигирем 12 нафара задам афгор шидам. Не биё бигирем то 18 таша мезад ба як паҳлу мебуромад мезад бисёр ҳила намекард. Рост мардак боро гӯштинг мегирифт. Муҳибуллоев Миралӣ зиёда аз 10 сол дар сафи қушунои дохилӣ дар дастаи варзиши қушунои дохилӣ фаъолият намуданд. новобаста аз синни сол дар тамоми мусобиқаҳои варзишӣ иштирок мекарданд. мо дар ҳамаи вазне ки Муҳибуллоев Миралӣ баромад мекард, иштирок мекард дар ҳамаи мусобиқаҳо, пешакӣ медонистем ки мо як медали тилло дорем дар ҳамаи вазн. барое ки мо аз ҳамаи ғайрат аз тавоноию аз гӯштингирӣ ҳамаи Муҳибуллоев Миралӣ дили пур доштем ки ғолибиятро ба даст меорад. соли 2008 Миралӣ Муҳибуллоев барои аввалин бор ба чемпионати Осиё баромад. аммо баромадан ба ин минбар кори осон набуд. муборизаҳо шадид буданд, рақибон пурқувват, вале иродаи Миралӣ қавитар аз ҳама. ниҳоят ӯ ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфт. медале ки барои ӯ оғози роҳ буд, на анҷомаш. дар мусобиқаҳои чемпионатҳои тоҷикистон ки оид ба ҳамаи куштино баргузор мегардид, куштинои хо миллӣ боша, хо куштини тарзи ҷудо боша, хо самбо, Миралӣ дар ҳамин мусобиқаҳо ҳар як варзишгари хуб ба худ як тактика, як усули худро дорад. бисёр бо як тактикаи хубу усулҳои зебо ҳарифҳои худша мағлуб мекарду даст боло мешуд. ин ба ҳар як варзишгар муяссар намегардад. кам аст хеле варзишгаре ки усулу тактикаи худро дошта бошад. Миралӣ бошад дар ҳамин сабқатҳош бисёр як бо як ҳунари зебои худ ба ҳарифҳои худ дастболо мешуд. дар дил танҳо як орзу дошт, қаҳрамони ҷаҳон шудан. аммо ҳодисаҳои рӯзгор, шароит ва имкониятҳо на ҳамеша ҳамшафат ҳастанд. ин орзу то солҳои зиёд нотамом монд. роҳе ки бо орзу оғоз мешавад, ҳатман ба қулла мерасад, агар инсон таслим нашавад. гӯштини гуфт мақсади мара бояд шумо بدونه که من چمپیون شم، چمپیون جهان، برنده مسابقه های بین المللی، المپیادا. ما میتونم، ما گفتم نصیب محنت میکنی، زحمت میکشی، خیلی aytat dil kuşumu çize ki murad maksat dori ba murad maksat merasi. Vadam peş ay baromat kadan ma musabika meram guft. Ma guftum kuca gu Xujan. Xujan meram gu ma baromat benim çempiyonat cavan buday ma baromat mekrim hamca kase bigiram megirzanem ma guftum ki metoni gu ki ne ma gu boyat ba murad ma. Rafta uca baromat mekine xavazli xidişta çempiyon meşava. Ba ma gu usta gu ما چه کنم که برآمد کنم چمپیونات جهان یگان رزولت بایی وزنم نمیتونم. چی با؟ گو که وزنم وزنی نه گو اجازه بچه‌های زور ای تمام دیگر دولتون میبیان نمیدم. بعد گو که ما وزنم سبک میکنم. 5 کیلو وزن سبک کرد. گانات کرد عذاب کشید. بعد مشق تمرین بسیار کردم و تیاری بعدی وای.
соли 2024 душанбеи нозанин қалби тоҷикистон ва ин ҷо чемпионати ҷаҳон миёни собиқадорони самбо. ин дафъа миралӣ танҳо иштирокчӣ набуд. ин дафъа ӯ марди омодаи пирӯзӣ буд. рақибони миралӣ як ба як мағлуб мешуданд. ҳеҷ кас барои ӯ монеа набуд. омодагӣ, таҷриба ва ирода се сутуни ӯ буданд ва ин тавр миралӣ ба финал баромад. рости гап вақте ки ман роҳбарияти дастаи мунтахабро ба ӯҳда доштам ва ба ин ё он роҳбаландӣ мекардам ва дар он ҷо ман дидам дар вақти вазнкашиаш ман надидам ки масалан имрӯз дар ин мусобиқа ширкат меварзад. вақте ки дидам ҳис кардам ки яке аз вазнҳои масалан яке аз шумораи медалҳои тиллоӣ ягона аз замин сар мешавад, чунки аз вазнҳои поинтар сар шуд ва дар ҳар як озмоиш ман шоҳид будам ва роҳбалад будам ва медидам ки ҳамун усулҳое ки яко 15 ё 20 фоизи ҳамун ҳаракату аҳамадиётҳое ки давраи ҷавонӣ фарқам мекард, лекин масалан бо ин сину сол дар мусобиқаи собиқадон гирифтан ин ба ҳар кас муяссар шуда наметавонад. лекин ҳамун нанг, ҳамун меҳнат, ҳамун номус боз ҳамун ҷавониро пеши рӯ овард. ҳар як нафаре ки ба ӯ муқобилат нишон медод ба осонӣ мағлуб мекард. финал лаҳзае ки сарнавишт навишта мешуд. мубориза сахт буд. ҳар қадам, ҳар ҳаракат, ҳар сония тақдир дошт. аммо ин мард, ин паҳлавони тоҷик қадам ба қадам ғолиб мебаромад ва ниҳоят пирӯзӣ. миралӣ муҳибуллоев унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст овард. орзуи кӯдакӣ, орзуи як умр доштааш имрӯз амалӣ шуд. аммо ин танҳо анҷоми роҳ нест. мухлисош доим занг мезанад ки устод шогирду чемпион мада баса ҳамин. ин фахри миллат, фахри мисол тоҷикистон аст, тоҷикистониён аст, фахри инами ноҳияи восеу халқи восе. барои ба мурод мақсад расид. худованд ки аида бо зиндагӣ ҳалола бина, зиндагӣ нағз бара, зиндагӣ ширин бара, фарзанддор шава ва фарзанддош парчамбардори миллат шава. البته در این قهرمانی جهان سامبو که بین سابقه‌داران در تاجیکستان برگزار گردید، من سابقه‌های مرالی را تماشا کردم و در آن سن سالی که او برآمد کرد، در آن سن سال به مرالی ما یگان ورزشگر به مرالی برابر ندیدم، برای که مرالی هرچند که کارنامه ورزشی خود را هم تمام کرده باشد به این نگاه نکرده تا حاضر در فرمای ایدئالی قرار دارد. از حریفای خود خیلی برتری داشت. این همش از حسابی که تا حاضر در مورد هم شهادت میدهد که مرالی تا حاضر از مشق تمرین های خود را عملی کرده ایستاده است. در سال 2024 чемпионати ҷаҳон дар шаҳри душанбе гузашт. оид ба гӯштинги самбо дар он ҷо дар вазни 64 кило баромад кардам. бо 3-4 ҳарифи худ баромад кардам. ғолиб ба даст овардам. сазовори медали тиллои гаштам. он ҷо чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштинги самбо буд. яъне ман чемпиони ҷаҳон шудам. орзу ҳаваси ман ҳамин буд. ман ҳеҷ вақт он рӯза фаромӯш наметунам. баъд аз ғолибият дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон, вақте ки миралӣ муҳибуллоев ба зодгоҳаш деҳаи паҳлавонпарвари Тозқалъа рафт, ӯро мардуми ин диёр гарму самимӣ истиқбол гирифтанд ва дар мактабе ки
او تحصیل کرده بود. به خاطر این پهلوان جمع آمد ایدونه تشکیل شد. اینچنین میرالی با خوانندگانی که در مؤسسه ختم کرده او پای تحصیل هستند صحبتی صمیمانه انجام داد و نسل نورس را به تحصیل و ورزش دعوت نمود. من از خودی گوشتین‌های پدرم را دیده‌اش و شوق و رغبتم بسیارتر شده و من می‌خواستم که مثل پدرم گوشتینگی شوم و با تمرین‌های زیاد مشغول شدم. طول 3 سال شده است که من مشق می‌کنم و می‌خواهم که مثل پدرم چمپیون جهان شوم. پدرم در سن 41 سالگی چمپیون جهان شد. من 3 سال شده در دهه تازقلم مشق و رغبت می‌کنم. میرالی تا حال تمرین میکند. تا حال صداقت به ورزش دارد. تا حال میخواهد در مسابقه های جهانی میان سابقه‌داران اشتراک کند و باز هم پرچم کشور را بالا بردارد. هر یک ورزشکار باید که در نه اونکه در تاجیکستان در تمام جا که میروه از نام تاجیکستان برآمد میکنه، در کدام مسابقه که نباشه همچون ورزشکار احساساتش همی است که در منبر جای اول میرود، غالبیت به دست میارد، مقام یکم رو در همون وقت پرچم تاجیکستان بلند میبراید، سرود ملی تاجیکستان میخواند. در اون وقت احساسات هر یک ورزشکار در آنجا ای چشمانش اشک میریزد، احساسات خودش در آنجا معلوم میشود. امیدوار هستم که در سال دیگرم از روی جدول تقویم مسابقه های سامبو جهانی بین المللی در کیپر مسابقه چمپیون جهان بین استادان و سابقه‌داران میگذارد. تئوری از حاضر دیدیم که نگاه نکرده با مثلا 8 ماه هست یا 10 ماه هست با وقت نگاه نکرده، از همه روز ما تئوری دیدیم، تمرین دیده و تمرین گذراندیم که آماده نقض بینن و اشتراک کنند در مسابقه چمپیونات جهانی بین استادان و سابقه‌داران. پیروهای انسان را خودی او می نویسد. میرالی محیب‌اللهیف نه تنها پهلوان است. او نمونه اراده، صبر و استواری است. قهرمانی که به ما می آموزد. اگر به آرزویت بمانی حتما می رسی. اگر در راه نگردی قله از تو نمی گریزد. و اگر دلت با وطن باشد پیروزیت همیشه پایدار است. این بود قصه یک پهلوان تاجیک. پیروهای میرالی محیب‌اللهیف.